командаи Фаберлик Либостиви занҳои нафақахӯр яъне пенсионерро ба кор даъват мекунад, зеро ки дар командаи мо 18 нафақахӯр пенсионере ҳаст ки 10 баробар зиёд аз нафақаашон маош мегиранд ва пешравӣ доранд. марҳамат, кадоме ки мехоҳед ба ин гурӯҳ пайваст шудан, марҳамат ба ҳамин рақамҳои дар зери экран буда занг занед ва маълумоти бештарро гиред ки ҳамин хел одамо ҳастанд ё не. марҳамат, занг занед ва пешравӣ кунед. мо интизори зангҳои шумо. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо як дукона рекомендатсия метам. ин ҳама чизоша распродаж кардагиай. номрошам дар ҳамин таҳ мемонам. кадоме ки ай ноҳиёи ҳастем метавонед ки прамой заказ кунед чизотона детский. ин худаш мегира доставка мекунад кадоме ки опту мехоҳед. ҳамаи ҳам чизоро ҳозир худаш абзор мекунад. инҷа сар кардаги ай либоси духтарона бачагона ҳамаш ҳастай. дар бораи ҳамин сар мекунем. барои ҳамин чанд сумян ё чихелиян. Ина хостиса чӣ сисма? Вори гуанҷо ё. Ё исусоле Туркия ира ё. Ё Туркия на? 35 сум кайгемш. 35 сум. Ёш чи? Ё вори гуанҷо хто ё ё. 100 сум кайгемш. 100 сум, ҳа? Ай ёш. Ё 100 сум кайгем. Ё 100 сумони? Бале. Ё 35 сум ина ёшам. Ина 35 сум? Ёк бори гуҷан ё? Туркия ё, Туркия. Ох, Туркия. Беҳада на? Анами аҷиб буд да. Распродаж кайгемш. Распродаж ана? Ҳамаям ё. Ана нигоҳ кунед чанд қад чизи шурвак. И чанд дай кожинка? Кадом? Ё 110 кайгемш. 110. 110. Ке доре марҳаба. Ё гуанҷо. Ина ё арзу кайгемш. Ина калон мактаби. 50 сум кайгемш. 50 сомон. Туркия ё? Туркия. Ина 50 сомон бибинед чӣ хел качествои зур дора. И то синф чанда мешава? Синфои 4. То синфои 4 ина дорам бо. Бачагиё. Ҳамаш 50 сум. ина чизое ки инҷа мебинен бачагиян чандиян? Ё ҳамаш 50 сум. 50 сомон бибинед чӣ хел фасон. ин нархи аптовия ё ки дона? Аптовиша. Аптовия ё? Аптов дорам 50 сум. ина кадоме ки мисол гирифтания айноми канали Либос ТВ гап зана, ҳамо чизе ки оптум дора нархи донара нархи оптовӣ метавона шумо да бита. Касе ки айноми канали Либос ТВ гап мезана. ина марҳамат чизош. ва ина боло да ҳастай. Хай инҷа ассортиментш 1000 намуд дора. Ё 50 сум туника. 50 сум? Иша арзон. Туника. инҷа сар мешава, анавора нишон тия канта буре нишон тия. инҷа сар мешава ай навараждони то ҳамаша ҳастай. анавора бите нишон тия. ина двойкача. И двойкача чанда ка? Тройка, ҳа? Тройкача чанда? Ё 100 сомон, ҳа? И гиҷо Туркия ё. 150 сомон да 100 сомонш кадай Туркия. Бори турк. Хай ина иҷа ин шава нишон тия намеда. Ина двойка. Ё бори гиҷа. Ё Туркия. Ям Туркия, ҳа? И чанд сум ака? 250 сум? Ина 250 сум, 300 сум ара? 250 сум кайга. чизе ки намиёда ҳастай, миёед намин WhatsApp-и савдогарай. WhatsApp-и савдогарай. Савдогар да занг мезанем, дар ноҳияме бошен, шумо бозор намиёед, азоб кашида бозор намиёед, занг мезанем WhatsApp ида чизотуна заказ мекунед, и WhatsApp ида бо дора, сурат дора. Шумо да сразу мегира равон мекунам. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳафиз.